محکم میکنم یک شوی برادر نه بچه عزیز стилой нав печкои кумрие вале бародари азиз дарвозаҳои сомонӣ 4 ба 3 бародари азиз падзакасан заказ қабул мекунед танато як 8 дора профилои д дора бародар доставка установка дора инаи дарвозаи новинкаи мо масад 5 ба 3 ай ина бачаҳо дарои шишагимон як 20 ба д установка дорем ноҳиёи зердаст шуробод муъминобод кӯлоб ховалин ваҳдат душанбе қурған муомила мекунем доставка установкаш мекунем бачаҳои азиз ина дарвозаҳои нозанини мо дарвозаҳои шоҳонаи мо бачаҳо салом алейкум бародарои азиз мо дар ноҳияи восеъ қарор дорем чихеле ки гуфтем дарвозаҳои сомонӣ 4 ба 3 бародарои азиз падзакасан заказ қабул мекунем мақсад 10 000 сомонай профилош дувнимаш меган 2 ва 3 мебарад тунакош як 8 ай жестош ду тараф тунакай бародарои азиз падзакасан қабул мезанем закасо мақсад размеро дига мешава фигуро дига мешава краско дига мешава ина бачаҳои азиз ина тарафи ду қават листа ду қават листа бародаро листи хубай шармиро беҳтарин дора бародарои азиз ина краскои хуб дора краскои 40-16 краскои беҳтарина бародарои азиз ина бо ай пеш ина бародарои азиз чихеле ки сомониро мо шуморо нишон додем анами аму сомониҳо мақсад краскаш дига хел бародарои азиз 4 ба 3 профилои мақсад давнимаш меган 2 ва 3 танакаш як 8 бародар чихеле ки шумо дар видео дидед аму чизо просто мақсад краскаш дига бародарои азиз ина бародар краскаш ина бо ай пешани мақсад и краскаи мақсад яъне хамераи мақсад сери тиёмия бародаро амира бо мешава ки заказ кунен чи намуди краскае мегем мо мезанемш ё фигура ё размер бародари азиз бале бале падзакасан ина бачаҳо салом алейкум бародаро ина дарвоза 4 ба 3 бародаро 7500 сомонаи мақсад жестои якним дора профило як 8 бачаҳо 4 ба 3 ана мегзарем тарафи дигариш бачаҳои азиз ана дарвозаи мо 6500 сомон жестоша якним меган як 3 тоза мебурад бародаро 6500 профилош як 8 бародарои азиз ана дарвозаи навбатимон иш бародарҷоно 7000 сомон танато як 8 дора профилои д дора бародар доставка установка дора бародари азиз бо аями стил дорем 6500 6000 сомон ош металош разница дора бачаҳои азиз метало краско фигуро профило 6 ба 4 бародаро танака як 8 танакош як 8 гуфтем профило шака д 7500 сомон доставка установка дар дарунашон дора бародари азиз хоб ана хай дарвозамона инаи хайтек моне бародарҷон 4 ба 3 ай танакоша якним меган як 3 мебурад бачаҳо 5800 сомон доставка установка ина бародари азиз ана хоб мем ана дарвозаи навбатӣ монда и дарвозамон 4 ба 270 ай бародаро листош 09 ай бародар профилош як ай бачаҳо 3500 сомон доставка установка ана бо 4 ба 270 ихел дорем бародарои азиз ина боз нишон додем ку тунакаи 0 ана якниш меган як 3 мебурад тунакош бародарои азиз профилош як 8 бародарои азиз 4800 сомон доставка установка бародари азиз 4 ба 270 кадомаш бародари азиз иш бародарҷони ма 6500 сомон жесто якниш меган як 3 мебурад профило як 8 краскаи молочни бародаро 7500 сомон ҳоз нишон додем ку и серише бачаҳо и серише бачаҳо и тана профилош давним мебурад бародар як 8 мебурад тунакош хай обычния бароям қамақсад бародаро наршава кардина ки тунакаш хубай ана дарвозамон 6500 сомон бародар жестои якним профило як 8 бачаҳо инаи дарвозаи новинкаи мо
масад 5 ба 3 ай 10,000 сомон ай бародари азиз. Бале, калкаш адел ина бародаро 10,000 сомон ина бародари закас ай бародаро. дарвозаи навбатимон 4 ба 3 жестои якмиш меган як 3 тоза мебурад бародари азиз. 6500 сомони дастсафка установка дорем бачо. Хоб бале тумбаш қолабия бародари қолабия ҳама наму дигараш зада мешавад тумбои қолабия бачо. хоб иша бародаро ира дарвозаи хайтеки тумбагӣ меган бачо. Хайтеки тумбагӣ иш 7000 сомон дастсафка установка жестои якмиш меган як 3 мебурад бо айра якми тоза зада мешавад як 8 зада мешавад падзакас ам мекунем бачои азиз. ана иш 9000 сомон иш як 8 профилои 2.5 бародари азиз. 9000 сомон шарнирои беҳтарин дорад. ҳама ҷиҳат хубай краскаи мақсад малошин дорад. бо краскара метавонем ки закас намегам намуди дигаш бизанем. ана и бародари азиз хайтеки калитка адельня 7500 сомон. чиқаре ки бачаҳо яхеш калитка адельня меган ку ана ми калиткаш адельня бачаҳои азиз. ина бачаҳо калиткаш адельня ира. ина бародаро ира калиткаш адельня 5 ба 3 мешавад. хоб бале иҷоз ана бачаҳои азиз но гуфта намонем анаи дарвозаи мо 4 ба 3 чорлистаи тумбаги бачаҳо шуморо нишон додем. инаи краскаи малошни якм сот бачаҳои азиз. тунакаша якми меган як 3 тоза мебурад бачаҳо. ана профилош бародаро як 8 тоза мебурад бачаҳо. тунакаш як 3 тоза бачаҳо 6500 сомон дастсафка установка мешавад. хоб ана иш 4 ба 2.70 шумо дар нишон додем узуҷа дигар расветкоша иш бо дигар расветка 4 ба 2.70 4800 сомон дастсафка установкаш мешавад бачаҳои азиз. ана размер 4 ба 2.70 ана ишан 4 ба 2.70 ишан 4800 сомон фигураш дигай бачаҳо фигураш жестош дигай фигураш дигай аммо оҳана 6 ба 4 як 8 тонкош як нима бародар як 3 мебурад. ана ира вафлик меган вафлики бачаҳо. ана 4 ба 2.70 вафлики ина бачаҳо. нархи бародар 4800 сомон якмги демги семги ҳар сеш мақсад ҷа нархан. бале ира дарвозаи афғонӣ меган. бале бародар азиз бале. ана бачаҳои азиз анаи 4 листаи тумбагӣ меган ира. боз мо дар оҷа 6500 сум шумо дар нишон додем. анаиш 5500 сум бачаҳо. ина дигар краскаша жесташ 0 ай бародаро профилош яги ягай бачаҳои азиз. ана и жесташ 0 ай бачаҳо мо шуморо нишон додем ку дар оҷа 6500 сум боша. ана иш 5500 сум бачаҳои азиз. гуфтем ку бачаҳо 6500 сума дигар стилай. ана аму стилая мақсад краскаш серия бачаҳои азиз. ина тумбаш дигар хеле гили дигар дора тумбай. тумбай гили лёла дора бачаҳои азиз. ана и бачаҳо дарвозамона гуфтем ку 7000 сомона и 7000 сомона жесто як 8 профилои 2.5 бародар 2.3 мебурад. шагре хуб дора бачаҳо. мақсад дарвозаи хубше бародар азиз. бачаҳо анаи дарвозае ки мо шуморо 9000 сомон гуфтем анаи бачаҳо краскаи дигашай. и дигар краскаи хайтеки тумбаги бачаҳои азиз краскаи 16 шоколадни и мақсад 9000 сомона танакои як 8 профилои 2.5 мебурад бачаҳои азиз. ана бачаҳои азиз анаи дарвозаи мо дарвозаи афғонӣ меган сери свет меган сери свет. аи сериша дорем сафедша дорем шоколадниша дорем 4 ба 3 10000 сомон жесто як 8 профилои 2.5 мебурад бачаҳо. ана и светаш
ана свети шоколад ниsh бачаҳои азиз. Ана шоколад ниsh бачаҳо. Ана. бале бале. Ана ин 6500 сомон. Тумбагира гуфтем, ана ин бо дига истилшай бачаҳои азиз. Ана як нем. Якта, дута, сета, чорта жест дора ва дута майдак дора дар байниш. Иш дига истилшай бачаҳои азиз. Ишани 6500 сомон. Ози 5500 рашан нишон додем шумода. Ина дарвозаи Хайтекмон сери свет 5500 сомон. баъзе одамон мегӯянд ки мақсад дар дигар ҷоҳо нархҳо фарқ мекунад. Ина 5500 сомон. жести якга сеи тоза мебурад бачаҳо. 4 ба 3 бачаҳои азиз. Ана 4500 гуфтем ку бародарҷоно. Ана и бародари мо ки бошен 3500 сомон. Ана иш 4 ба 270 Хайтек дилиста. иш 4800 сомон ишани бачаҳои азиз. Ана доставка установка. Ана хоб. Ана иш бародарои азиз 4800 сомон иш. Ана ин савдо шудагӣ ина номерошон нависаям дар инҷа адмиткашона мондаям бачаҳои азиз мебаремаш. Ина ира бо сети рӯшантаракшан дорем бачаҳо. Ина 4800 сомон. Доставка установкамон медуроя. жестои якиниш мегӯянд як 3 мебуроя. профилош якга 8. ана 3 метра бачаҳо. 3 метра мегӯянд 3300 сомон. я намуду 3300 сомон. я намуду 4300 сомон. ина бачаҳо. жестои и аю фарқият дорад. ҳатти фигураш. ана и Хайтекмо 5500 сомон. жестои якга 3, профилои якга 8 бачаҳои азиз. ай қолаба, ай қолаба дан тани дарвоза мегӯяд. бале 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 ина мефурӯшем бародар. 300 сомон бародари азиз. бале. ина бачаҳо дарои шишагимон якга 20 ба 2 2800 сомон. якга 20 ба 2 ё бе установка бе доставкам бачаҳо. ягон дарвоза хардем папки боша мебаремш бачаҳо. неки ита хитон мена инҷо мебарем бачаҳо. 2800 сомон якга 20 ба 2. бо размери дигашан закас мешава бачаҳо. ина бачаҳо дарвозаи афғониро гуфтем ку сафедча дорем. ана ин сафедчаи бачаҳо. ана ин сери дига намуд чай ка тарак иш бо байниш дига хеле бачаҳо. ина байниш ранги раҳ тумба дора бачаҳо. ина турба. ина бачаҳои азиз. ина бачаҳои азиз стилои нав. ина печкои кумрие бале бародари азиз. ина печкои кумрие. ина бачаҳо. ина. ина бачаҳо. бале. маҳкам мекунам мекушоя бародаро. ҳазору 700 сомон ай бародар. ё 750 сомон акаҷон. ёши ғавса яка. бале бале бия бисёр стоксан мекунем бале. ин таршина яка 2 якам хеле ғавса акаҷон. оо акаҷон. ин 5 ай. оо ина иш турбои 5-6 ай турбо. иш 5 ай яка таршина. ина бачаҳо ҳамун печкое ки мақсад угли. ҳамин ҷое ки месохтагимо бародари азиз. ина бачаҳо. ина ҳама ин лазер қатибирдагӣ ана ё барои дуруни ҳамин тол мехӯрдагишон ай бачаҳо. бародари азиз, ана макони мо ноҳияи восе селхозтехника мегӯянд. номерои телефони мо 918 53 53 92 987 07 06 05. номерои дастимон кор мекунад. 918 53 53 92 ватсап селхозтехника восе. установка дорем ноҳияи зердаст, шуробод, муминобод, кӯлоб, ховалин, ваҳдат, душанбе,
урған муомила мекунем, доставка установкаш мекунем. Бачаҳои азиз, ина дарвозаи нозанини мо, дарвозаи шоҳонаи мо бачаҳо. ҳама сифаташ заказ қатъияни қабул мекунем. размеро, тарфино, ком намуди шумо дар мисол маҳсулаи бародарон мо заказ мекунем, мезанем, мебарем, мечаспонем, пулмона мегирем иншаалло. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.